Ами кадоми устуги каданин ҳам пешаи чизит ҳатман сёмка кунед вақте мекушоӣ ку соҳиби шаки набоша ҳатман сёмка кунед ки бачаҳо буге мисол ҳозир соҳибиш мега ки я тенаш кор намекуна я тен дигаш кор мекуна баъд я вақто ман як духовкаро соз карда будам ҳамиёро майдашда ини хеле духовка ҳамиёро майдаша соз карда будам соҳибаш омад гуфта ту чӣ хеле соз кардӣ зана ғарғар кард баъд ман гуфтам бародарҷон айбан чанд қа гузаштагиай ту мисол навака пурсидести баъд дуюм вариант ман ва як киҷоша соз карда будам ва гуфта ки ами релеша знаеш я реле ки камбудӣ доша боша реле ки алиш карда бошам значит я тен кор накуна инаид айби ид мешава барои ҳавай вақте ки соз мекунем пешаки як сёмка кунем ина ҳозир ҳами соҳибшам мисол ман ҳамиам часпонам дигаша занам яке иш падвадид кард яке иш падвадид кард сраз доказат мекунам ки бародарҷон махта мисол фаҳмидама нами дӯстӣ мумкина мара ина мисол результати ҳамун духовкаи худат ина кушодагим ина айдурам ина номерошам ҳаст ина номерои ҳамун одамам навистам ҳатман номерам нависе вақте ки мемона як хелаш умуман дига тов намехӯрад тарафат дига вақт намешава фаромӯшхотирем бисёрмон дига ҳамин чизмон суроғ намекунем баъд занг занем хуб бародаро инами хеле дарсимон ҳамияй гуфтам бифаҳмонамтон ки шитоби чокичимо ҳами хеле гапо вазъиятҳо мешавада шумоам ҳамин кора ҳатман бикунед и барои безопасни худро барои як страховка намтари раҳмат барои подписатсия кардан дастгиритону комментария ҳатман нависем бародаро мо дар хизматем